ман фикр мекунам ки ҳамин суруд боис шид ки бисёриҳо шуморо шинохтанд. мо вақти трека кардем вали малохат набаромада буд. Идеяша ғолиб кардак гай? Ҳамаша. Поли ҳамаша. Ҳамаша. Ахири саҳна ба саҳна. боз Зулайхоро пурсен, Зулайхо поли маълумот дорад дар бораи чи мератан чолкошна чи мекунад, шакарчой мекунад, қошоро мекашнад туй. додиса мега Рустами Қосим бача надошт, мега ина ба ҷои бачаша меумед. Якам ака бирӯза туёна хона хайп калон мешава. Бигем ки мара ҳайрон кардам ин чиз ки ё шудам маъқул шудам. Просто мо туй доштем, не ки туй мунатмини чи. Боз бода нақша ҳаста гирифтан ки оли. Оли акадаш кардасан оли. Оли. Не, у тема тамом шид. Любой зуро отказ мекунад. На бача мора я отказу кардагиам. 7 сол гап задаги. Ана То фотияра омада расида буд. Туй аниқ буд гуфтан. Туй аниқ буд, туй аниқ буд. Чӣ ба? бепул агар единственный зана ки дар кор боши очада дар кор. Ава 100%. Мақсад мардак да нанг номусаму ғурури мардакиш важния ку. Барои якда кор акана хеле дадрани қарз ғутидаги бидма ка бовар мекунӣ. Мега ай ҳама одам я пасни кадом одам. Мега ҳама одаме ки худаш дар тоқаги ҳама я роша тавбат кард. Бе ҳеҷ яка номҷа ма 12 рӯз ака дар Қараболо ма дадрани мошин хоб кардам, ма ба салфетка дистру мешудам. Омадам мега хона да болои кат хоҳед шумо туя мега бедорат мекунам. Ягон бор ака одам деги чимош буи хош бара. Намефурд ки мо чамбинаки маз дават закадистам. Гузашт охи. Ҳамаш гузашт. бародаро чӣ хеле медонед сарпарасти барномаи мо платформаи Покетопшина ва мо тарзи кор карданша дар любой барномамон мефаҳмонем ва дар ин барномаам кӯшиш мекунем ки фаҳмонем. ҳозир боша ман кӯшиш мекунам ки шумо дар процесси кора пурратара карда фаҳмонам ва шумо дар нишон диҳем ки дар муддати рӯз чӣ хел 20 дақиқа вақти хитона ҷудо кунена пур кор кунед. бародаро ози як тане ду тане се та сделка мекунем ва дар умум нишон медиҳем ки чанд результат шид. $192 ай $100 яъне $92 мо пул шуд. $192 $92 айдием зелка ва 3 зелка мекунем. бародаро охирон зелка 3 зелкаро мекунем ва нишонтон медиҳем ки аиш чанд ка пул бардошт. бародаро иштам $100 1 минут тарафи поён гирифтагем ва ҳамиҷада агар 1 минут поён равам рехтор мебинем чӣ кар мешавад. бо плюс бародаро 3 зелка унам плюсид ва бародаро мо ним соат ҳамҷа чӣ кардем анализ кардем исускем сами вали бародаро азарда намерем. обши $276 дар муддати 30 дақиқа мо кор кардем. ссилкаи Покетопшн дар поёни видео мондагиҳай вақте медроен регистратсия карданда вақте регистратсия мекунем промокоди авлод 100 истифода мебарен а якм депозиттон 100% бонус мегирен. ногуфта намуна ки сроки промокод муваққатия ва тамом мешавад. ба ҳамин хотир ҳозир бидроен регистратсия кунен промокоди авлод 100 истифода бурда ба депозити хитон 100% бонус гирен. та чӣ фикр дорӣ? ассалому алайкум тамошобинони азиз, ҳаводорони барномаҳои канали Авлод Медиа ва барномаи навбатии подкасти мо имрӯза меҳмони мо яке аз меҳмонҳои махсус ва яке аз сарондаҳои ҷавону чӣ мегӯянд машҳури умедбахш машҳури Тоҷикистон ҳозир дани время ки дар ҳамаи ҷо сурудои ҳамин кас рафтасе дар ҳамаи ҷо мегӯем хайп дай. акаи Умеди Бурҳон хуш омадед ака. Умедҷони Бурҳон. акаи Умедҷони Бурҳон хуш омадед ака. Саломат бошед. Гап нест. рости гап ана якм бор ма чи ковер мехон трекора мақсад трекои сарояндаҳои эрона овозиш соз буд баъд як трека баёд боша агар треки чӣ буд гили садбар не ма гили садбар ма ура дега метарсам ки маро ишқ гили садбар треки хидмат не амура ма фаҳмидам ма баъда аму трек ма ана ами худиштам гуфтагиам чанд ҷо гуфтагиам ма мисол тумара ранги ака бинӣ ва ҳурмати иззат ранги ака бошам ма тра ранги мухлистум да ва мо умед дорем ки ана далши болши пеш мерай ҳамҷаш дар остановка намекунӣ я ҳунарманди асил мешавӣ ва чӣ хеле ки ҳози
дар чӣ гап задем, гуфтам ҳофиз айнахо микрофон нафама ким чӣ хеле шидӣ, бигзор ки мо аяму ҷумлаи аму сарояндое бош ки пага биган ки о сароянда биган дига шарм накунида. Ман лично ман медони чӣ хелиам ана ҳамин масъала дака кӯтоҳ гап мезанем мерем. И пештар мегуфтанд ки мақсад Давламат Холов ёки Ҷумахон Сафаров ёки Одина Ошимова вес аму район хеле науважена тайёр. Ҳозир намедонам аз чӣ сабаб боша, хай мо медонем аз чӣ сабабае и барномаро ҷазир намекунем. Дига шарм мекунем онҷо мақсад камерачид биган ёки иззатҳош даган камерачи парчова ёки сароянда биган сарояндаи парчова. Ба ҳамин хотир хушомадид додарҷон. Ҳар як мавзуда мо дар доираи як мавзӯи муайян гап мезанем ва имрӯз хостем дар бораи зану мард, отношенияи зану мард, фарқияти зану мард, дар бораи ҳамин чизо чахчах кунем. Неки хеб мақсад бо дар бораи карьераи там заодно ҳарф мезанем. пешай мавзӯро сар кардан акай умед шумо мегуфтен ки дар бораи худтон камтар аввал мегуфтен ва аз чӣ сар шид ҳамин ҳунарманд шидан? И ака як история дорад. Ма кӯдак будам, ака синфи 5 будам ё синфи 4 будам, даёдам нест. Баъд ами Суроби Сафарзод ай дунё гузашт, даёдтон боша дискои ҷанозааш баромада. Радио Азодӣ Қатӣ. Диско да баромада. Баъд дар аму диска мо харидем, дар хона тамошо доштем ки суруди чиша хонд. Биё санам. Ҳамин суруда хонд. Чун намедонам, баъд инаму намхери дадрини ман ҳамин чиз бедор шида. Ман бояд ҳамин кора вақти кӯдакӣ буда ка? Суроби Сафарзод соли 2010 мурд. Ман синфи 2010 сол синфи 5 будам ё синфи 4 будам, 4-5 будам. Якум суруда баъд кай запис кардӣ? Якум суруда медонӣ кадом суруд буд? Баъди ҳами синфи 7 будам, синфи 8 будам. Баъди кира запис кардам суруди Худорамати Зафар Нозим. Ҳар ҷо ки кунам хона он хона туро ёбад. Бо дар аму ҷое ки зодгоҳш буд, дар ҳамунҷо консерт буд, дар ҳамунҷо хондагим якум бор дар консерт. Баъд аямуса хулоса бигирем хеле шид дар санъата акомаҷон хеле шид. Ва касое ки фикр мекунанд ки мақсад нав пайдо шудааст, не моро ҳамин хиёл мекунанд ки блогер соли ки Абдурӯзӣ Қумат аям чин блогер мо соли 2010 рэп мехондем. Умедҷон дар оила дорӣ? Не оли. Оиладор нестӣ. Ва нигоҳи ту як мард бояд чӣ хеле боша? Баъде ки иша буд кардӣ бояд як зани мақсад дар назари ту намуна, мисол зан оила не просто зан, як зан бояд чӣ хеле боша? Саволи қин нест ака. Ҳозир ман мумкин не хед ма бугум дигаро да маъқул аст. Не я хеле бугу ки ҳама да маъқул шава. خیلی نمیشه خیلی نمیشه نه تم نه مثال تو دا یا مرد که مثال تو هم خیلی مرد جرأت باید هم خیلی باشه یا که تو باید هم خیلی باشی امی اول مردک باید اول مردک باشه مردک گفته چی را میبینی این نگاه که هم خیلی تما بسیار شیدگی هم خیلی گپا بسیار هسته например این همیازی چی مدت داشتگی ای اونو مرد برامد ایش مدهی تاریکت اوش مده و تاریکت و فکر میکنم که اکاد نمی گپی گفتگی ما مردک باید اول مردک باشد باید نمی غروری مردک ازی اگه من نمیدونم غرور پراینا باید غرور داشته باشه این اساس یعنی مردک غروره برای که خیلیش بگیم که غرور یک طرف مونده انده همین لباید سینه کارم بود شوه این خیلی باید با فکری ما در اویله باشه مردک باید چی کاری میکنه نمیکنه در زندگی بیرون اویلش دیگه همه وقت باید در فکر اویلش باشه و برای اویلش چی کنه حرکت کنه و زن باید چی باشه زن این بسیار زنگیری چیه که نه بسیار یک تیمه تری چیه که از میگم که ممکن من بگم با بعد این برنامه با نوارد مرا شنبینی کنه نه اگه شما فکری خودتون بگین ام یک گپ میگم وقتی تو گپی правильно میزنی آدمای правильно شومت نمیبینن همه آدمای شومت میبینن که و بیاوای هم شومت و یخچن شومان یعنی یک گپ هم مرد باید برای زن باشه زن باید برای مرد یعنی که زنک در همین زندگی
не занаки оилат не просто я духтаре ки ту бояд мақсад чӣ фаҳмонам мисол я духтарака ты гирифтанӣ ям бояд чӣ боша ман акат хеле мегум ман намегум ки зан бояд чӣ хеле боша ман ай назари худам мегум ки чӣ хеле зан мара намефорака ин хай бисёр вақт дар кӯчаҳо мегардӣ дар духтаро я намуд гап мезанан ака я дан иншаллоҳ эҳсос чақчақ инам хеле гапҳо ака ман хеле медонӣ чӣ хеле ман ҳам чиза умуман тариф винасиб ка наметавонам раҳмат падар данаша мекуша интереси духтариш пол нигум мешава ака пол ман як чиза урӯз хондам як гаптон мегум ман мерам ки бо инстаграм дамонем зан дар қулаи баландтарин таваллуд мешавад кӯҳда дар қулаи баландтарин таваллуд мешавад мард дар поён таваллуд мешавад дар поён таваллуд мешавад марда чанд қадар баланд биромад давоми зиндагиш давом мурд то чанд қадар баланд биромадагиша ҳамуша баҳо метиҳанд зана чанд қадар поён фуромад айрӯи ҳаму баҳо метиҳанд мардакира заслужид мекунӣ меҳнат мекунӣ мардакира даказат мекунӣ занакира духтарира яъне қадри нангу номуса меқапӣ агар қапидаш натонистӣ барои ҳам қадар ай ҳама примери зуртарин ҳамиай мард чанд қа боло буромад зан чанд қа поён фуромад ман бароям гуфтам ки ман идеализировать карда наметавонам яки метавонам гуфта ки чӣ хеле мада намефора хай ба фикрам ки уже ин чиза диден чӣ хеле намефораша намарамат кен зан бисёриё ҳамин чиза мумкин ранги мавори аҳамият дода бошанд ин чизора ҳама аҳамият метан просто ҳама гуфтанда метарсанд мо ҳам ҳамин мавзӯи аҳамият додагӣ моро мегӯям дар барномаҳотон бисёр ҳарф назанем мо барномаамон дар мақсад ҳамун қаҳрамонои барномаамон ҳарф ки намезананд мо мегӯем ки ҳам барномаро вивазит кунем ҳарф бизанем агар ин моро мефора инҷо бестем гап бизанем акай умед недавно шумо якта клип сёмка кардем ва не ола аввала якумш сар кунем клип дар стили қадима яъне дар соли 1995 сурудам ретро ҳамун хел сабт шудагия ва ман фикр мекунам ки ҳамин суруд боис шуд ки бисёриҳо шуморо шинохтанд хайки ма акай берӯз як тректро гӯш мекардам ман мешинохтам шуморо леки ба фикри ма ки бисёриҳо ай ҳамин трек уже шуморо шинохтан асар карданд ва ҳамин трек чӣ хел пайдо шуд чӣ ба имина стили қадима қади хонден ҳамин трека мо дар ҳамин чи офис дорем хати бародаро манучер медонӣ чӣ хеле бад мо ин трекҳоро ай вақташ гӯш мекардем дар дарни мошин ҳамин сурудои қадимара темболи ҳамин сурудои худораҳмати рустами қосим мо ҳамин сурудора рустамча ака чӣ мегуфтанд номи асосӣ рустами қосим мо сурудои ҳамин одама гӯш мекардем ин як плейлист дорад дар ютуб 46та суруд шай ҳамн плейлиста скачат карда будем гӯш мекардем баъд як рӯз ҳамун чида шитагем оли ин навози мегӯянд ки ай узбеко ай малохат айё мо вақти ин трека карда будем оли малохат набаромада буд мо ира мо январда карда будем просто навака клипш кардем идеяша карда бено ки суруд тайёр буда суруд тайёр буд уже идеяшам буда идеяша музикашам аранжировкашам тайёр буд уна кишонам кардам ки кад бу эне суруд ба малохат ягон дахл надорад не мақсад стили ретро айку суруд стили ретро не вай малохат ретро не вай клипшам хе ретро съёмка карда не сурудшам ретро ака ҳамун давра ударникоям давра ударникоям мегӯям ҳамин чиза ҳамун давра коргоҳ будан ку ямахои кор ямаха ман сада ман бурдагим ку клипда анам хеле чизо будан суруд ҳамо кардем суруд стили ретро буд мо ҳамун пастаратса кардем ки ҳамун мусиқие ки ҳамун давра дар хондагиай мо асбоб овардем звукоша миди кардем ҳамун асбобои ҳамун давра ямахои ҳамун давра не чиста як ба як не ки як ба як не мақсад ҳамун хебуда не камтар боли современный барои компрессавада компрессори чизо кади камтар объёмниш кардем а так ритм ай ҳамо гирифта ритм ҳамун чиза аранжировка не аранжировка кардем просто ҳамун қолабда сохте ҳамун чиза гирифтан копия кардани просто ҳамун қолабда сохте ки самбуферо зира да уро эмони маро сияб тамошо кардам ма нами ғолибшон юсуфшон ҳамё видео мекунам ку ма соф тамошошона мекунам ягон видеошона тамошо карда нестам ҳамуро тамошо кардам ина ба худо ина клипи диемтона тамошо накардам охи розай тамошо мекунед шумо чилта мемондани хеле
тамошо кардам ку ҳаму атмосфера ҳаму рафтум фаҳмидем хали дами туи мо медони ҳамада чира бисёр шум мебинем унам давшикоан ку да туи нао ҳамсоя пионускатуна ку ҳеч ка гӯш наекна ку ба рӯзи туи миёад да пеши дегоёш дил али хонаи ҷуроиша мега ку агар ҳеч ка гӯш накеса мо ҳамада дами туи давшика шум мебинем ана клип в общем зур омадагиай демангиша умедворум ки зурай акоз бестем ты тамошош кардӣ зури бадай ғолиб бисёр калаш зур кор мекунад ҳамин масъалаода идеяша ғолиб кардагиай ҳамаша поли ҳамаша хеле саҳна ба саҳна аморам хеле чизора мега ку мо гӯш намекунем мерава хайна кадеса зур шест ма внимательно чиёша гӯш кардам ана хулоса ана во кори накунем ки ами темп омадагӣ остановка кунем хай бармегардем сини ҳам мавзӯи хидмон мо ана қатъи умеҷон як хонаи умеҷон шуна рӯз рафтем ана қурутҳо задем шакарҳо задем гарини баъд ба маза нон намакхир шидем хулоса кай зан мегирӣ чӣ ба зан нагирифтай чӣ кор мекунӣ чӣ план аки ин масъала намедонам маро дам хеле индивидуалная фикр мекунам кай ки парвардигор дад ва неста ягонта набуд нест ё ки чӣ хеле не буда аки ин темара уже ба фикрам бисёриҳо медонанд не хай аки ин тема да ман гап намезанам ака барои ман бор гап задам бовар ки миёни бастагия бурдан мурдани задан ака не ака ма прямой задан нарафтесам ранги аббосам мега ки я дои негутем мега мана дига дои негутем мара бурдан ба чинон заданам ина миёни бастагия чи аудитория мо просто мо туй доштем не ки туй мунатмини чи отказ кардан тамом ака барои ҳамун ози ака бигем ки значоки ажидани боз бода нақша аста гирифтан ки оли отказш кардестан не у тема тамом шид у масъала тамом шид ака у масъала тамом шид ака исша гуфтум ки як бор ман хато кардам рафтам пеши атамочам гуфтум ки ина ман як бор хато кардам ам хеле шид дига ман исша кор надорам чизе ки шумо бигем любой зур отказ мекунад на бача мора я отказо кардагиам отказ чия бач як чихи отказ одама дӯст медори 7 сол гап задаги ана миҷаш подробный братан да короче вақти ами донишгоҳ да дохил шидем ҳамунҷо шинос шидем хай баъд ами дига дал шишака темои дуру дроз медонӣ чӣ масъала буда ка то фотияра омада расида буд туй аниқ буд гуфта туй аниқ буд туй аниқ буд чӣ ба ин савол да агар ози бугум мумкин мара салом алейкум ҳама одаме ки отказ кардем мо мехоҳем дар комментария мо ҷавоб битем не ака нигаҳ ки ози ман ҳамин гапа бугум мумкин ака шумо мара бовар накунед ака берӯз ака юсуф не ки ман реально ака ҳамира сабабша намедонам ман то ҳозира сабаби ҳамин чиза намедонам просто яки пул доштӣ не хайна сабабша мо мегем машҳур буди ака не просто ҳамин кор мекардам ӯ духтар пул дошт хай чӣ ки сабаб шина ма гуфтум бомш чӣ мериғам вети духтарои мардума мардак бори и вабои асра и шӯхӣ нест мо шӯхӣ дорем акаудо дар бори и она шаво барои мо бомжо ҳеч када дар кор нестем и чиза да асабтон қайдаш кунем ки бе пул агар единственный зана кидаки дар кор бошӣ очат да дар кори 100% мақсад баъд ками дар камае ки мисол ман 1000 бор зиндагии обод дорам 1000 бор шукр ана ол бо далши шумо да қин мешава зан ёфтан далши бо шумо ҳамон одамое ки гуфтон гуфтесен ки мардак да нанг номус ҳамун ғурури мардакиш важния ку вақте ҳамин мардакҳои ғурур зан кам меёбанд мутаассифона метавонанд духтарако переживат накунанд беғуруро да таво бисёранд ки ягон кас бешуна мемонад ин гапамо дар чанд дар асабат қайдаш ки представед мо хирсандем ки ти барномаи мо маги мо даже медонӣ мо байни бардома як одами қадрдон мо пешниҳод кард ки умеҷона файрод кунем ва мо умуман из-за того что қайти рафиқем вообще не я тайёр дидем не ягон савол юсуф ҳами спонтанно ягон савол гуфтем бита далши хидмо чақчақ мекунем а масъалаи нигоҳ кида вақти 7 сол нигоҳ ки да таво фикр намекунанд як хелиш ки ами хусусан и
хафа шаванд одамо ва ман нашаванд, ами зан мардум дар таво фикр намекунад ки чӣ чизоро гузаштем, чӣ корро ман як ҷура дорам, хали 10-15 сол зиндагӣ кард, зиндагии обод дошт. Представить кун як момент занаш мехеза мера вақт як касига сабабша намедона, хонашда гишна нест, он кас ташна нест, ҳама чиз дора. Представить кун одам вообще спиртной хира бас намекунад, мегим ура дига дар гӯши фила шула хондасигу фикр намекунад ки чӣ буд, чӣ гузашт, чӣ хеле шид. Барои ҳам қадар хоҳиш мекунам хоҳаро кинои туркиро кам тамошо кунен. Зиндагии кинои туркӣ нест ки барои як бачаи хушрӯшу парафтӣ рафтӣ ҳама отата ғалаба кардӣ, омадӣ ишқ охирда ғалаба кард, шумо бриден хушбахт шиден, рафтен дар лави море, вид наморе зана дрисават кесаитад истодагӣ. Ин чизо киноанд. Зиндагӣ я намуду дард мезанад ки я нокдауно мерах, аммо қай ки нокаутт кард мебинад. ман акам хеле шида будам. Бо медони ака кадом момент буд? Моменте ки ака манам хеле барои якда кор акана хеле дадрани қарз ғутидагӣ будам ака. бовар мекунӣ ин масъала қарздор буда, сум надошта. ин масъала паси сар ака ами одам дар зиндагӣ чӣ шикастои мехӯрад. ман атам инсулт шид, баъди инсулт ака дар пеши хона, хонаи моро дида, дар пеши хона ака мошин задаш, косахонаи сар шикаст, мағзи сар дар хун рафт, 50 рӯз дар балниса дар кома буд ака. ту худат медонӣ ки балниса чӣ хеле ака. баъд ин аму қадар наму коро бо туи хоҳар ма мондан, ҳамаш дар гардани ма ки чӣ кардам, ҳамаш дар гардани ма. медонӣ ака ман чӣ хеле вазбин будам ин чиз омада. Конечно. Ин худаш бе ҳичи вазбин ай. бе ҳичи ака. номҷа ман 12 рӯз ака дар Хараболо ҳама шоҳиди зиндаи ман дар дарни мошин хоб кардам. ман ба салфетка дистру мешудам, ба салфетка дистома тоза мекардам, ба салфетка бигем чӣ мекардам, пӯшокома меовардам, дар дарни мошини малиш мекардам. дар намо як ҷо мондагӣ буд мошини ман 12 рӯзи аввал. ман як гаф бугум, ту сағираи визучӣ бугу чӣ ба? чё нигоҳ куда худованд туро дӯст медоштай, худованд туро ки дӯст медошт, ҳамул намедонам ягон гапи нито нагум, ҳамуро аз зиндагии ту дур кард. ягон ҷура мия мега ки ман фалон рӯз нами қапидам, мақсад ма ака ҳама зиндагӣ дар пешпоёра мехӯра. мегӯм нигоҳ ки туро худованд дӯст медоштай, ту қабиди ту зур кардӣ, туро худованд нишон агар не ту далши лох мерафтӣ. ин масъалаи ту дар ку худованд туро дӯст медоштай, худованд нигоҳ ки худованд ами бандаи дӯстоша ҳама роҳи қинқати мебарад. ами роҳи қинқате ки гузашти ҳамҷа нашикастиву ягон ана кончини нашиди ку, грубо говоря, ягон алкаш наш, ягон ғамда нағутив, ягон назади ва ҳамчизора биромади ку, тура дига ягон чиз меган ай ҳама одами, меган ай ҳама одами опасни кадом одам, меган ҳама одаме ки худаш дар тоқаги ҳама яроша тавбат кард. ва ма бахдо ина мисол ман намедонистам ҳамин чизора. ин мисол ози бинандаи мо ҳам мумкин барнома якай орзу дар чизора намедонад. ин гапоро ака ман ягон ҷо дар гуфтагӣ нестам. инҷа чӣ хеле ки озод гап застам. чӣ хеле гуфти ака, ман хита мақсад хушрӯ мешиносам ака. ҳам ҳамсояем, ҳама тарафа ҳамин ҷое ки хита озод ҳис мекунӣ. ман ака як ситуатсия шидагиай. баъди ҳамин чӣ ака мусафед уже реаниматсия дабуд. худоро шукр хаёзи соз шидагиай. мамад чиёш соз шидагиай кор меравам меоя. оча мега ки як ҷода мега дидам дилам сӯхта кард. мегӯм ки ҷода мо ҳавлидаем ака болои кадда хобдем. ин кор моҳи июлда шид. ҳавлида будем болои кадда. ҳамин нав? не ин кор ака 2 сол пеш шид. ҳамун давраи вайда? ҳамун давра вақти шикаст рехта. вақти атам балниса дабуд. ман гуфтам ку 12 рӯзи аввал балниса дабудам. омадам ака ана мега ки саҳрӣ буд. барои шав меомадем ака. уже тихи час мешид намемонданда даромаданӣ. баъд ягон додар ма мемондем. ё бачаи амакимиаташ бисёр ҳамҷа хизмат кард. бачаи тағам сахт хизмат кардан ки бо бачаи тағаи ман чиай инвалидай ака. наму пастаяна ака дар балниса буд. омадам мега хона дар болои кат хоҳӣ чишмо туяй мега бедорат мекунам. ягон бор ака одам даги чишмошбӯи ховш бара. мега чишмо туяй бедорат мекунам. мега намешнавим. баъд мега бедор шиди хести чишмо туяй. ами хел ака рӯзои вазбин буд ака. рӯзои ман намедонам. мара агар мегуфтанд ки ин қапас ҳамаш бо соз мешавад бо ин фикро. як моменти буд ки ака нами
меган ки готов сан самаи худше барои разочаровать санака анам тари будам анами ҳолат да будам маканами фақат навхали ай ҳама бадии кор да тайёр будам ки ма хай бачаи калонӣ бигем ки ака дорум ҳамун хона да дам хонагиҳо ҳама надеждашон дама будам мотор чикти ма ака навхали шумо фарзанди калонӣ пастар не ма фарзанди чорумгием ака ма ҳаракат мекардам ки нами ягон ситуатсияда нишон надам именно очам да нишон надам ки ма уже дистома поён кестам сдаваться кардам ма ами единственный ами ҳама ҳаракатҳои ма барои нам қабул ки ма намефурд ки очам бина ки ма сдаваться кардам гузашт охи ҳамаш гузашт гузашт ҳамаш сум дорост паси сар мешида аҷоба азо овардимаш и вақто ты тасаввур кида ҳамун одам занат мешид нигоҳ кида не нигоҳ тасаввур кида як савол як гап мегӯм ҳамун одам занат мешид нигоҳ ситуация ты касали хоби хеста наметавонӣ ду гудак дорӣ гудакот касалан мехеза мепуша туфлиёша мега гӯш ки ман мерам не ки ака ман масъала да уро ҳеҷ чӣ намегӯм барои чӣ бугӯ барои атаи мара вақти реаниматсия овардан ку меомад пушока атаи мара мешушт не уже дар шиш дига чӣ дар кора намеша мақсад ман уро ганда гуфта наметавонам ака мо гандаш гуфтесем ту бугӯ шака сад накни 7 сол ошиқӣ кардга сад накни дӯст медорӣ боя надежда исас не чӣ майла не ин масъала да ин чӣ не ака просто гуфтестам ку айбистиам корош гандаш гуфтан рафиқи рӯзи қинишидан дар кора пушокота стиральни машина мешува братан 100%. и пушоки и чизо и нажаласт бад барои дилат дуста биё и гапо и чизо нодурустан рафиқи рӯзи қинишидан дар кора ами агарод ман медорам да авлимон мегӯм ки ами агародро ман кардагим ку баъд механдам мегӯм фарқи шар нестам ман биём баъдистон бикунам пилмету мекунам барои ҳам қадар хона да ягон торт мепазанд баъд сини занова сини хона мегӯм охи ҳам торт да чӣ рафт гӯшони тхамбис ҳаморо отдельно бирён мекем меоварен 1000 бора ҳам тортон да соз бед мо медони дай хона мега чико мегӯм мегӯм чико мекунен на чико мекунен ами суми свет ҳамон метем да свет имо мешинен канцара мо харидагем да канцари мо хутона салқӣ мекунен шумо медонед чико мекунед ам қафунксия пушокои моро мегирен дри стирални мо да мепартоен кнопкаи стирални моро мечиқен ови качалкаи чикидаги мо меояд ба ҳамин хотир ана ҳама вақт ана шӯхӣ кунем дар хона ки шӯхӣ мекунем ои хел бигем ба фикр қадди адамард мунасир мекунанд да як хонаем хеле гуфтам дар боло вақти мардаки чизоро мегзара дига инаи проблема чо вақти гантелои 100 килоро уҷ мекунӣ меои 5 килоа дар назар наметавад не ки оли бо тайёр шуда и зиндагӣ оли бо боло меои ку боло мебурой оли як гала ҷурӯи ҷонид рафиқои ҷонид мегӯян хита гирифта агар те дарак надори хита гирифта агар чира гирифта занг мезананд дар ҳаётшон занг задаг нестан занг мезананд хита гирифта а бача ман вақти хидма нагирифтам да ту мара занг намезадӣ ман хидма нагирифта будам ту мара дар кор намедиёд мо хидма гирифтам хеле гапо мешаванд акай умед вай клип шумо дар муддати як моҳ шуд якм шуд дар муддати як моҳ тақрибан 2.5 таги 3 миллион просмотр гирифтагай ва шумо оянда ҳамин формата давом доданед ё ки бо ягон чизои нав мекунед ака интереси мардум зависит мекунад не ки ман фикр мекунам ки ҳамин чиз гарани мардум қабул медони ака як чӣ дошт ма 46 трека ма умуман ҳалаташа кадам бигири зур мешавад ма умуман гуфти бояд ҳамон кас ман гира трек бошам умуман боварӣ надоштам ки ҳамин чиз байни байни ҷавоно да мегзара бача мо то ҳозира мековем сироҷдин фозилова байдои агар дар хоб мебо ки зокири рашидира мо хуршеди шокира мо ҳамворам гӯш мекунем кира рустами сарбандира не ака берӯз охина нигоҳ ки шумо ин чизоро дидагие мо пирема не мақсад ами як гапай мо ё араб таборем ё тоҷика арабем ё ки ҳамхелием да смешништагем нигоҳ кида мо музикои узбекиро гӯш мекунем уқа намеҷимонамона барое ки ӯво туркан мисол
чӣ мегӯянд турку муғулам хелеан туркнажоданд мо ки арабнажод ё ки тоҷикам амиябте музикаи афғониро гӯш мекунем шонаомон меҷим аму ген монда ҳастай ё ки музикаи арабиро мемонем мақсад ҳастай барои ҳам қадар во ҳастанд дар хун фаҳмидӣ дар хун ки ҳастанд отомон гӯш мекунанд тусовка мезананд арӯсошон қатӣ ана навасомонам хеле гӯш мекунанд тусовка мезананд барои қадар ҳаст ҳамин чиз бисёр хеле барои мара хеле як бигем ки мара ҳайрон кард ҳамин чиз ки ёшода маъқул шудам ҷавонода модар амиябте миялиш меша юбка калта меша бурук танг меша бо яке кушод меша бо ҳами соли 24 мия ҳамин музикаам хеле любой чизи зур як чизи зури пеш копияшидагиай любой чизи зур нагуфтагиан ки велика бисоз велик бисоз ҳай ки гуфтан велика ҳастай велика мегирӣ ҳай мекунӣ музикара просто ами гирифта нусха карданам тонистан дар кор тонистан дар кор не ки авторски праваи ӯ марда канам мо ай ҳам муиш ба ҷо намекунем ки мо мегӯем ки байди рустамчай ами не наобороти не ами вақт яхе одамо ба чӣ хотир мегӯянд копия кардан мо наоборот амун чиза мо да честай мо ҳам чиза айсар зинда карда истем ма камедони чӣ шид ман вақте ҳамин суруд абро вардам гуфтамози ё апай шаҳноза ё апай нишона занг мезана мега ки суруда чӣ бахондӣ не ки мара галасаҳои рӯӣ кардан хеле миннатдорӣ баён кардастанд ки та ҳамин чиза зинда кардӣ ба телефон гап задастабдам гуфт ки чиай очам гуфт дододистай зани рустами қосим дододистай мега рустами қосим бача надошт мега ина ба ҷои бачаашам меумед бача надошт ки сурудоша зинда кунад бием клиптона тамошо кам навиштагӣ будном шаки якимдам ҳаст ҳамашда ҳаст ҳамашда нависондагӣ демиша охиша тамошо кам давом дорад набуромад не уже формата камтар дига кунанд уже туёи соли 2010 кунанд фаҳмидӣ шатоза фаҳмидӣ хабидасан шатоз бояд бигирам фаҳмидӣ раққоса қат як каса рақс кеса кунам кеп раққоси район сумчас датай тоқи сумон несан намичошон не обязательно не туя накин хатнатуй кунед як идея ҳаст ака ғолиба хатнатуй кунед ина шефча аст актер я идея ҳаст ака оли баъди барнома баъд гап мезанем идея табгоз пагамера клипш мекунам барои ҳамин намегӯм вале ҳам хали атрохона бисёр мешаванд як клип пеша ё чумо идея кира дизидед идея ки бе ё самина дизидед ҳами ака холиба занг бизад биёя ҳо 100% ваё ҳам не ҳичка идея ҳичка назид ҳама идеяи соли 90 ай соли 90 касе шумо идеяи наму соли 90 мужикои наму соли 100% гилбазма қуш карден зур карден ҳамаша зур карден лазер бидин лазер накардем лазер поқпоқак бояд ҳеч чизора бикунен аки поқпоқак лазер аки ман гудак будам ин солои не ай 2000 ба ана ира кадан дар кор лазера кадан дар кор мисол ана боз зилайхора пирсен зилайхо поли маълумот дорад дар бораи мератан чолкошна чӣ мекунад шакарчой мекунад қошоро мекашонад туй яке он кас лазерам накунад дар номи ҷонам хуб ка омаи барнома чанд барнома монам хе скучни як раскриваться намекардем худмонам фикр мекунем ки ба иззати нафси он кас нарасем фикри ура кардем и хафа нашава иш хафа наша охи бо я мавзӯъ мона ҳама танқид мукад хай танқид одамои кадан мумкин чон танқид кардагӣ будан чон я бор гуфтам як духтар як одами гарини танқидм кард фаҳмидӣ гарини плани гарини хеле гарини машҳур гуфтам я насимш ки я борам хе бихез хонатон 4 тарафта нигоҳ ку ягон чиз мебинӣ дар бораи номус нанг достоинства диди хай мара танқид кард мехезе хоти чира намебинӣ барои ҳам қадар ами кӯшиш кардам дар кор ки ҳам подкаст интереснитар шава ҷои асосии ҷои чиша мондан дар кор ана одамои биёянд ки мақсад ами зиндадил бошанд бигӯянд ами проблемата вақти худат проблемата айбта мегӯ ё ки проблемата мегӯ дигар мардум айбта намеёва ки бигӯ 100% чӣ нақшаҳо дорӣ нақшаҳо озе ака фокуси ҳамин кора полин тарафи консерт мондагӣ мака мегӯм як бор консерти соли ман хиёл мекунам каунтрик барвақтаре барои консерт барои худат мони бояд хеле мони да хеле чотк барои ҳам қадар ози матра савет метам ки се треки дига
се треки миллионник се треки дига миллион баъд фикри концерт баъд мо дабарат бориятам барое ки ака манам намегум ки ҳозир мемонам не ки основной пешниҳод карде семохай основной чӣ мам тарафайда бояд ҳамин кора туё чӣ хелан туё туё соза бисёртар закази хел пол немера ё ки табрикот бисёртар пол яка корот соз аввал дам туй мерафтам он тавлагзан ман кудаки мерафтам тавлагзан хе най ина сариовозгӣ дар кор ман синфи 7 будам ё 8 будам қишлоқи дака ғолиб шудам туй рафтагим ман якам трек медонам соли чанд хондагим соли 94 ман астағфирулло 95 ё 96 4 сола будам ё 5 сола бо баритм медони чӣ бай буд ёр бошад лоиқи оли ҳам кассетара бояд биёвам чӣ буд вечер мекардам чунку вечер буд фаҳмиди вечерай фаҳмидиам вечер туй набуд бача талабои випускников вечер кардам дастархонда конфитои ордаки хеле сирхак паласадор фаҳмиди орзиқ тути қоқ талқонам хеле дастархон партофтагӣ фаҳмиди вечер ҳофизӣ усма соли 95 ё 96 амҷа бо менависам ку дар тагаш соаташ хати число неки то фаҳми солои 2008 9 ҳаме кадана вечера 2004 2005 баъд чӣ ва ка иститоъ хурдистани рептон ма вообще дур будам ака нигоҳ ка ма ина ози ман ҳам кас туй мега ку токум мезанам ман намерам туй пуй ма ҳеҷ со дур буда ака из-за того что мо образ жизнимон камтарак истинай фаҳмиди ҳами корои сериву нами корои нами чӣ даем баъд формати мо хиёл мекунем туй доил мардум уқад ака мемонанд трекомона намуҷа рақс мекунанд хичона уқад туғри намегира реп ҳама случайно чанд бор гуфтагим случайно аммо ма пушкина тамом кардагим каптёрка дадорам кам як каса ё дудесан сум дора бояд сум студия рабта у хондаатон рисеса фаҳмиди баъд аввал реперро гуфтам шумо пато ака намегум калима безе гуфтам шумо ҳам хелиен реп мехонем гуфтам баъд натунист хонда гирифтамаш ҳай хонда гуфт мерем гуфтам биё бирем рафтем хай хондемаш баъдам сари ҳам мактаб да звезда исуса полиме чикидем мактаба якам ака берза туёна хона хайп калон мешавад мол маси бошам мумкин кас қади бизанам бой бубра ам корум хади макан бой гуфтам хати макан хали гуфта абдан чанд кило 70 кило ма 105 кило весагон кам вазмини бад меғалтид ма гуфтам ки майдай қадш дарозай топ 3 ҳофиз ай мардако ай тоҷикистон ай тоҷикистон аммо одамое ки ҳам сурудшон меброянд ман гӯш мекунам мухлисшони ма лично ма мухлиси хайриддини шарифам ҳаққи устодӣ дора омада омада хайриддини шариф хоб бо одаме ки ҳами сурудш меброянд ман гӯш мекунам пеш чишмат киё месай бугу наков одам ихта пеш ман ози офиз мегум ку рески офиз мегум ку рески агар офиз бугум рустами сар офиза бугум шабнами тоҷиддин пеш мегум не ма ай чӣ бугум ай тоҷико бугум ё ай не се офизи тоҷико се офизи тоҷик як хайриддини шариф ака бо мегум ки ҳаққи устодӣ дорад нами сурудш меброям ман гӯшш мекунам сурудш меброям ман гӯш мекунам деюм одам акай Рузибек мада характерш маъқулай беҳад характерш им не та ты метони беҳад характери хуб дора беҳад иззат ҳурмат мекунад дуюм сеюм сурудоиш ки мақсад дар нами телеграм да ҳама барои хча канал дора канали барои сурудор ҳамин партияи избранинда дар мошинаш гӯш мекунад сеюм суруд ай тоҷико ака дилшода бигем ки сурудош бисёр файзло мам телеграм шадорум сета офиза да ты блиц сайт бо адрес сета офиза мам сразу мегум нигина монқулова сурудошад ҳамаша гӯш кардагиам нигина монқулова нигора холовара як чанд сурудша гӯш кардагиам нигора холова сеюм ай офизо апа шабнами сурайо ба наздикӣ боя оҳангш кардам се блогер се блогерро медони акамай намхози инами ака юсуф як кино кардагия инвалидаку унамра ма ҳама қисмоша тамошо кардагиам ма ягон ча бахта тамошо кардагиам ма тамошо кардагиам дек ма сторисшон мекунам ма ака ҳамаша тамошо кардагиам намо линия райлубо ҷош бугу ма тра нақл мекунам хоб биё нагу дига нақл чико каги се якам як ғолиб шо ғолиб ака юсуфа тамошо кардагиам ҳама чизоша баъд айхирида ма реперам
агар ман набошам ай блогеро о ай блогеро ма ки да подписана бигем ки Дишей. бисёртар чизо ака дилшода дидаги Дишей, а? бисёртар дишей чизой бе ман намедидай значит не дидаги значит чизой бе ман намедидай вкусот нормально набуд на дишей не хай мақсад зиёдтарак мо дидаги дишей наузур дишей қар мекуна дишей мебахши брат дишей чӣ дудар шефча мекуна чӣ ака дилшода кидат кади шефча дишей чӣ ба кидат кади эхаб кина ҳа дай майдако ҳамашам хеле буда ҳаматан оли мансура бояд ки ҳоҷи иброҳим кидат кина тамошобинои канали авлод медиа ҳаматунда раҳмат ҳатман дастгириву ана подписатсава видеода лайк мондана умуман бояд фаромӯш накунем барое ки ҳами ҳаракатҳои мо барои шумо тамошо ютубда ба фикрам ки каме одамо кор кардестанд каме одамо кор кардестанд ва кӯшиш кунем ки ҳамаро дастгирӣ кунем барое ки нон як кас бар ризқи мо ба хурдани як казига кам намешавад барои ҳамин қадар хушомадӣ ягон гапи агар дохира дошта бошӣ доштум ки дар ягон барнома нагуфтам дарушам нагуфтам лекин ами акай холӣ медони як ситуация шид дар ҳамин клип дар якум қисмаш ман ҳаётум намебурояд ака ман расчётом хато шида клип ака рафтам сумон буд шид бояд ҳамара сум медодум ака акай холӣ бировард ай кисаш дод и гап дар сари сумам неста ака гап дар чизам неста лекин ҳамин замонаи ҳозирда як хеле шида ки ҳамин қадр стаичка намегирад лекин дидам ҷа вазъияти мара хест ҳамин кора кард ман мардигариам одамда ина бо як бор дига ман даруш нагуфтам ака ман ҳамин гапа даруш гуфта иҷаи барномаро мебирем акай умед обши мухлисои хитонда нафаре ки шуморо тамошо мекунанд ва тамошобинои канали мо да ягон гуфтани ягон таманниё дошта бошен биген ва ҳамин ха мегум ки ҳар киҷое бошанд сарбаланд бошанд асос тансиҳат бошанд хонаобод бошанд дар ҳамин зиндагӣ дарди ғама набинанд мухлисои хитонда ҳазор раҳмати калон барои мухлисишон мумкин зиёд ака баъди ҳамин суруди чашмони сиёҳ пайдо шидагӣ боша ҳам қа мегум ки дигар сурудо ман гӯш кунем баъд нест шешаи сурудои хондагӣ суруди ки ака беҳрӯз мухлиса гили садбарг онам гӯш кунем гили садбарги сафеди бо бефорам ҳар рӯз вақтдои суруда ака ман медидам сторис вая чӣ мегӯянд ситуатсияи савнара нақл кунем бахудо ҷаша бояд худушда тоқа нақл медорам нақл кардаган да уҷа одами бисёр буда хуб ва хушомадӣ бародари яборига бародаро ана кира дидан мехоҳем дар подкасти оянда дар комментария бинависед мо кӯшиш мекунем ки ҳатман даъват кунем ва ҳамроҳ шамсуд бачем раҳмати калон ҳазор раҳмат барои тамошо карданатон лайк подписатсияро фаромӯш накунед